ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони азиз. Моҳи шарифи Рамазон ба якояки шумо муборак бошад. Тамошобинони азиз, имрӯза навори мо мешавад аз анамихи паплинои фасони доинг. Доинган гулои итальянка доранд, гулои шерст доранд. То охири наворро тамошо кунед. Инам хеле пури сангак. бинед чӣ хел санг бисёр задагиай. Санги дизайн марҳамат каседа дар кораи духтаро интихоб кунен. Як либосаш 110 сомон ай духтаро. Агар ду либос гирен ба доставка меша. Агар ки як либос гирен 120 сомон ай. Ина марҳамат метавонен интихоб кунен. Касоне ки обтовӣ мегиранд, обтовиш бо арзонтарай. Марҳамат инаи гулои шерстай, гулои марьямгулакай. Ишаишта фасон, ишаишта фасон. Ҳамаш хушрухл аст духтаро. Марҳамат то охири навора тамошо кунед, интихоб кунед. Ина барои тӯҳфа мегирен, барои модаротон, барои хитон мегирен. Беҳад гулои фасони баҳорияй. Баъд доинга медонен ку паплини хушрӯвай. Беҳад фасонакай. Марҳамат интихоб кунед. И ранга бинед чӣ хел ранги фасончаяй. Як либосаш бошад 110 сомон. Агар дута гирен, агар якта гирен 120 сомон. Мана беҳад гулои хушрӯ. Ҳамаш гулои марьямгулак, сангчадор, сангои дизайн. Медонам ки бисёриҳо сангдор пурсида буданд. Ман бесангша навор доштам. Ана ҳозир бошад сангдор пурсиданд. Боз ҳам навор гирифтам, то ин ки аз сангдороям харидорӣ кунен. Ира бинед чӣ хел сангои хушрӯзадагиай. Дизайн тӯҳфадам тӯҳфаи беҳтарин мешава. Марҳамат. Ина бинед. Ишаишта хушрӯвай духтарако, ишаишта хушрӯвай. Гулои беҳтарин. И рангша бинед. Оранҷеви ду намудай, ира бинед. Ин намудаш аста, бо я намуди дигаш дигар хелтаракай. Хулоса ина нигоҳ кунед. Ина кабуд. Диден кабутаки фасон. Инами кабутам ози хушрӯ харидастиян духтаро. Марҳамат. Оранҷеви я намуд будай, иш салатови будай духтаро. Ира хиёлам оранҷевия ки салатови будай. Нигоҳ кунед. Ина сангчадор, сангакои хушрӯзадагиай. Санги дизайн. Ҳамада ами сохти дизайни хушрӯай нусхааш нигоҳ кунед охи. Мана марҳамат духтарако. Интихоб кунен. Кадомеш маҳқултон мешавад. Даррава как доставкатон мекунанд. И рангам ранги фасоная духтаро. Бинед необычный. Анаи бошад хеле ваяй гарчичный. Гарчица дар кортам боша расветкаш. Марҳамат ина гарчицашам ҳастай. Хулоса ҳамаи ҳамино гулои фасон, гулои ваяй итальянкаву шерст дар паплинои доинг. Паплинои ғавси хушрӯ. Сангчадор интихоб кунен. Дар авурда шумо дар расонанд.